Мо лӯбатаконему фалак лӯбатбоз, аз рӯи ҳақиқат аст, на аз рӯи маҷоз. Якчанд дар ин басот бозӣ кардем, рафтем ба сандуқи адам як як боз. Салому дуруд, бинандагони арҷманди ютуб канали Рӯзномаи Ҷумҳурият. Боз ҳам барномаи Ганҷи фарҳанг аст меҳмони шумо ва имрӯз қаҳрамони барномаи мо, меҳмони азизи студияи Рӯзномаи Ҷумҳурият, муаллими азиз Геран Одинаева, яке аз ҳунармандони бисёр номвар, шинохта, як бонуе, ки умри азизашонро ба театр, махсусан ба театри Лӯхтак бахшиданд, ҳамроҳи мо ҳастанд. Хуш омадед, муаллими азиз. Салом алейкум, хеле муташаккирам, ки шумо маро ҷиғ задед. Саломат бошед. Ман бо майли камол бо шумо суҳбат мекунам. Саломат бошед. Дӯстони азиз, лӯбат, ки дар адабиёти мо бо номвожаҳои дигар, мисли лӯхтак, лӯбат, зоча ва арӯсак шинохта мешавад, шояд дар байни ҳунарҳои зебо, яъне ҳунарҳои театрӣ, ҳунарҳое ки намоиш дода мешавад, аз қадимтаринаш шояд лӯхтакбозӣ бошад, ки ҳатто пеш аз мелод роиҷ будааст. Дар ҳақиқат ҳамин тавр. Вақте ки, масалан, мегӯянд, ки ҳамин лӯхтак аз кай боз пайдо шудааст, ман фикр мекунам, ки лӯхтак аз он вақте пайдо шудааст, вақте ки инсон пайдо шуд, аз ҳамон вақт низ лӯхтак пайдо шуд. Ва чунки вақте ки анамин одамони қадими қадим, одамони аввалинам гӯем мешавад, вақте ки онҳо фарзанддор шуданд ва фарзанди хурдашон, хурдиашон модарашонро тақлид мекард. Вақте ки модараш бо ҳамин баргҳои калон, намедонам бо чӣ, фарзандашро мепечонид, фарзанди калониам ҳаминро дида тақлид мекард, ягон чӯби калонро гирифта, ҳамонро мепечонид, ба монанди модараш ба ҳамон лӯхтак аллагӯён аллагӯён суруд мехонд. Каме сафар мекунем ба олами рангини кӯдакии шумо, наврасиву ҷавонии шумо. Умуман, як нигоҳе кунем ба замони то 20-солагии шумо, яъне то замоне ки шумо ба театри Лӯхтак омадед. Ва барои муаррифии бештари муаллима мехоҳам бисёр ҳарф занам, аммо худи муаллима аз сухан аз забони Луқмон хуш аст. Беҳтар аст, ки муаллима суҳбат кунанд. Фақат як чизро мегӯям, ки вақте ки 7 сентябри соли 1985 бори аввал дар Душанбе театри Лӯхтак таъсис ёфт, яке аз аввалин ҳунармандонаш Геран Одинаеви 20-сола буданд ва аз он замон зарраи қадаме аз ин даргоҳ дур нарафтанд ва инак то ҷое ки мо огоҳем, 37 сол аст, ки дар ҳамин даргоҳ ҳастанд. Муаллима, то замоне ки шумо як духтареке, ки тоза мактабро, дабистонро хатм кардааст, ба даргоҳи театри Лӯхтак, ки навтаъсис буд, шумо омадед, ҳолу ҳавои рӯзгортон чӣ гуна буд? Чӣ нақшаҳо доштед? Умуман, андешаи ҳунарманд шудан буд оё то он замон дар зеҳнатон? Ба фикрам, ман ҳамин чанде ки худро дар хотир дорам, аз ҳамон вақт ман мехостам ҳунарпеша шавам, аммо ҳеҷ гумон намекардам, ки ман ҳунарпешаи театри давлатии Лӯхтак мешавам, чунки дар шаҳри мо он вақт ҳоло театр вуҷуд надошт. Чӣ хеле ки шумо гуфтед, соли 85 таъсис ёфт ва якумин кушодашавии ҳамон муассисаи мо соли 85 гашт. Аммо орзу доштам. Вақте ки ман хурд будам, лӯхтакбозиро хеле ва хеле дӯст медоштам. Ба фикрам, ҳар духтарак лӯхтакбозиро дӯст медорад ва ман ҳам инчунин. Ва боз медонед, ҳамин лӯхтакҳоро дар назди худам мемондам, онҳоро мехобонидам, хӯрок медодам, то ҳатто баъзан шабо мехестам, мепоидам, кани лӯхтакҳо зинда мешаванд ё не. Фикр мекардам, ки вақте ки мо хоб меравем, лӯхтак ҳатман зинда мешаваду ҳаёти худро мебарад. Ана ҳамин гуна ман калон шудам. Ҳамин афсона дар ботинам то ҳоло ҳам мондааст. Ва вақте ки соли ҳаштоду, модарам нағз медонист, ки ман лӯхтакрониро нағз мебинам, медонист, ки умуман театрро нағз мебинам. Ва вақте ки соли 85 дар рӯзномаи «Вечерний Душанбе» як объявление, эълон, як эълон навиштанд, ки барои дар театри, дар шаҳри мо театри Лӯхтак кушода мешавад. Ва мо ҳунарманд ҷустуҷӯ мекунем, марҳамат, касе ки мехоҳад, омада биёяду бисанҷем. Ва модарам ба ман ана ҳамин рӯзномаро нишон дод. Ман чунон хурсанд шудам, бовар кунед, чунон хурсанд шудам. Ман ҳамаи корҳоямро партофтам, саҳар нашуда ҳамин тайёрӣ дидам, баъд рафтам. Унҷо ҳайати ҳакамон як зане буд аз театри Москави ба номи Сергей Образцов. Медонед, ман як духтараке, ки то ҳатто ҳамин сарама аз замин набардоштам, чунон шармгин будам. Ва рафтам унҷо, ҳайати ҳакамон ва боз якчанд одамое, ки тамошо мекарданд, якчанд тамошобин. Ман чунон тарсидам, тарсидам, натонистам, рости гап. Ва дар назди номи ман сета ҳамхел минус, минус, минус. Ва шояд репертуарро нодуруст интихоб кардам, чунки овозам ин қадар бақувват набуд. Ман рафтам, русский народные песни хондам, баъд вай шеъри Маяковский, баъд вай Нина апай, Нина Смирнова. Нина Смирнова дидан, ки ман бисёр ғамгин шудам, ва пурсиданд: «Шумо мехоҳед дар ҳамин театр кор кунед?» Ман сарам ҳама хел хам кардаму гуфтам, баъд гуфт, худам гирья кардам. Ашкатон намеистад. Бале. Баъд гуфтанд, ки майлаш, мо шумо ба як шанси дигар медиҳем, лекин репертуарро умуман дигар кунед, чунки ин садое, ки шумо доред, ба ҳамин репертуаре, ки шумо интихоб кардед, умуман мувофиқ намеояд. Баъд ман хона рафтам, як шеърҳои дигарро хондам, суруди дигарро интихоб кардам. Дуюм рӯз омадам, аз сари нав боз хондам, боз шеърро хондам, сурудро хондам. Баъд ҳайати ҳакамон гуфтанд, ки ана ин гапи дигар, офарин, офарин. Шабу рӯза нигоҳ накарда кор мекардам, чунки дар театри мо қариб ҳамаи ҳамон ҳунармандоне, ки интихоб карда шуда буданд, қариб ҳамашон вай маълумоти олӣ доштанд, ҳамашон касбашон ҳунарманд буд. Як ман гӯё ки аз ҳамон берун омадам ва нахостам, ки аз онҳо кам бошам. Бале, муаллима, мана ҳоло як бисёр нуктаи ҷолибе шумо боз кушодед дар масъалаи бидуни маълумот омаданатон. Шумо бидуни маълумот омадед ва ҳамин тавр ба театр шомил шудед ва ба қавле ки бахти шумо хандид ва шумо ҳунарманди ҳамин театре, ки мехостед, як умр гӯё мехостед, ҳунарманди инҷо шудед. Баъд дар масъалаи гирифтани маълумот, кай шумо соҳиби маълумоти олӣ шудед ва куҷоро хатм кардед? Ҳамзамон ин номро, ки то ҷое ки мо огоҳем, номи гул аст, геран, ин ном, таърихи номатон чӣ гуна аст? Вақте ки падару модари ман ҷавон буданд ва чӣ хеле ки он вақт ба пахта роҳӣ мекарданд ва ба дигар пахтачинӣ роҳӣ мекарданд, падару модари маро ба чиндани гули герань роҳӣ карданд, ба ноҳияи Қумсангӣ роҳӣ карданд барои чидани ҳамон гули герань. Ва онҳо нав ҳамин занушу шуда буданд. Хонадор шуда буданд. Нав хонадор шуда буданд. Ва нохост модарам ҳис кардааст, ки дар ботинаш фарзанд пайдо шуд. Ва вақте ки бо падарам маслиҳат карданд ва ба як хулосае омаданд, ки агар духтар шавад, номашро Герань мемонӣ. Рӯзе Қиёмиддин Сатторӣ аз ман пурсидааст, гуфтааст, ки «Геранҷон, ту медонӣ, ки номи ту ба тоҷикӣ чӣ хел тарҷума мешавад?» Ман гуфтам: «Ман то ҳол фикр мекардам, ки ҳамин номи ман номи тоҷикист». Баъд мегӯяд, ки не, номи ту дигар хел талаффуз мешавад, номи ту Арҷбанд. Дар ҳақиқат номи тоҷикии худам ҳам зебо будааст, хеле ва хеле зебо: Арҷбанд. Ҳунармандои театри муқарририе, ки назди тамошобин мебурянд, онҳо ҳам ҳис мекунанд, ки тамошобин чӣ гуна қабул карда истодааст. Лекин шумо як нав ҳунари шумо як нав аз он ҷиҳат фарқкунанда аст, ки шумо худатон паси парда мемонед ва лӯхтак суҳбат мекунад ва аксар вақт шумо намебинед, ки тамошобин дарду доғ ва ормонҳо, суҳбат, ханда, гирияи лӯхтаки шуморо тамошобин чӣ гуна қабул дорад. Яъне ки чашми диламон кушодааст. Чашми диламон кушода, мо ҳар як ана ҳамин ҳисси кӯдака мо ҳис мекунем. Мо ҳис мекунем, кай кӯдак механдад, ҳам мешунавем. Ҳис мекунем, кай кӯдак гирья мекунад ва ҳам мешунавем. Ва вақте ки ҳис мекунем, ки аллакай кӯдак дилгир шудааст, тамошобин дилгир шудааст, мо, медонед, камакак намоишро тағйир мекунему бо кӯдак суҳбат мекунем. Тавассути нақше ки дорем, тавассути анамо нақш бо кӯдак суҳбат мекунем ва онҳо бо майли камол ба ҳамаи саволҳои лӯхтак ҷавоб медиҳанд. Бинобар ҳамин мо аз тамошобинони мо дур нестем. Мо хеле ва хеле зич ҳастем. Мо ҳис мекунем, онҳо моро ҳис мекунанд, мо онҳоро ҳис мекунем. Кӯдак нағз намебинад, ки вақте ки ба вай лексия мехонанд, ин хел накун, ин хел нағз нест. Мо фақат мегӯем, ин хел нағз нест, аммо намегӯем, чӣ хел нағз аст. Ин хел накунед, аммо чӣ хел кунем? Нишон наметем ҳамона, яъне ки ана ҳаминро кӯдак ҳатман дар театри мо мефаҳманд, чунки мо бо тамошобинони хеле ва хеле хурдсол кор мекунем ва фикр мекунам, нахустин қадамашон, нахустин қадаме ки онҳо ба театр мемонанд, театри мо ҳаст. Ва чӣ тавре ки мо онҳоро дар ҳамин театри мо тарбия медиҳем, онҳо ана ҳамин гуна тарбия меёбанд ва ман фикр мекунам, дар оянда ба дигар театрҳо низ ворид мешаванд, чунки онҳо одат карданд ба театр рафтан. Умуман театри мо ин як ҷаҳони афсонавӣ, як ҷаҳоне ки дар он ҷо мӯъҷиза рӯҳ медиҳад. Кӯдакҳо хеле ва хеле мӯъҷизаҳоро дӯст медоранд. Дар ҷумҳурии мо ягона театре ки ба ду забон кор мекунад ва тамошобинони ду забонро қонеъ мекунад. Бале, маълум, ана инҷо аксотонро мебинем, ҳатто рӯзнома, дар рӯзномаву маҷаллаҳо мақолаҳо дар бораи шумо, дар бораи театре ки шумо фаъолият мекунед, ва дар аксҳо ҳам аксар вақт мебинем, шумо хурсанд ҳастед, механдед. Дар саҳна ҳам шумо шуморо ҳамеша ҳамроҳи кӯдаконам рафта хандон мебинем. Аммо то куҷо як ҳунарманд, умуман ҳунарманд, дар маҷмӯи тамоми ҳунармандо, мисле ки дар саҳна шоданд, дар зиндагӣ ҳам ҳамеша шоданд? Тамошобин чӣ гуноҳ дорад, ки масалан ман ягон проблема дорам? Тамошобин гуноҳ надорад. Бинобар ҳамин мо пинҳон мекунем. Мо пинҳон мекунем. Фикр мекунанд, ки ҳунармандон ҳамеша хурсанд, ҳамеша хандон, аммо мо ҳам ҳамин ғаму ғусса дорем, чунки қаҳрамонам бояд бихандад, қаҳрамонам бояд бихандад, ман ҳам бояд ҳамроҳи қаҳрамонам бихандам. Агар ман ҳамин ғаму ғуссамро рӯи саҳна оварам, чӣ гуна ман механдам, чӣ гуна ман кӯдакро механдонам ё ин ки шод кунам? Агар масалан ман хеле шодон омадам, аммо қаҳрамони ман ғам дорад, ман бояд ҳамин ғамро оварам, ифода кунем, ифода кунам, вале ба ҳамин тамошобин ғами ана ҳамин қаҳрамонамро нишон диҳам. Ҳоло, муаллима, ман бовар дорам, ки тамошобинои моям интизоранд, ки чун аллакай дар навор шояд ин лӯхтакон омаданд, ягон як порча аз саҳнаҳое ки бо иштироки ин лӯхтакчиҳо меҳмонои азизи мо ҳастанд. Агар хоҳед, ман ягон порча бале суруд мехонам. Шоҳдухтар, шакардухтар, шоҳи духтарон, рӯякат ба ман бинамо, шавам ба ту ғулом. Рӯякат ба ман бинамо, шавам ба ту ғулом. Рӯякам чӣ мебинӣ, ёри меҳрубон? Рӯякам чӣ мебинӣ, ёри меҳрубон? Дар бозор кулча надидӣ, инам мисли ҳамон. Дар бозор кулча надидӣ, инам мисли ҳамон. Рӯякам чӣ мебинӣ, ёри меҳрубон? Рӯякам чӣ мебинӣ, ёри меҳрубон? Дар бозор кулча надидӣ, инам мисли ҳамон. Дар бозор кулча надидӣ, инам мисли ҳамон. Дар таърихи театри лӯхтак чанд намуди лӯхтакҳо мешавад? Умуман се намуд лӯхтакҳоро медонанд. Ин лӯхтакҳои анъанавӣ, ана ҳамин гуна метавонем, инро ҳам анъанавӣ метавонем, бале, лӯхтакҳои туморӣ ва лӯхтакҳое ки бо онҳо мебозанд. Ва ба фикрам, аллакай маълум аст лӯхтакҳои анъанавию лӯхтакҳои туморӣ. Дар тамоми ҷаҳон ҳамин лӯхтакҳои тумориро низ медонистанд ва онҳоро истифода мебурданд. Ва сеюм намуди лӯхтакҳо, ҳамин лӯхтакҳое, ки мо бо онҳо бозӣ мекунем, ин ҳам, ба фикрам, лӯхтакҳои театрӣ ба ҳамин сеюм намуд лӯхтакҳо дохил мешавад. Ва лӯхтакҳои театрӣ чанд намуд мешавад, аммо ба ду гурӯҳи калон ҷудо мешаванд: лӯхтакҳои болоӣ ва лӯхтакҳои заминӣ. Ана ин гуна лӯхтакҳо лӯхтакҳои болоӣ мебошанд, яъне ки инҳоро дар боло меронанд. Вақте ки мо инҳоро меронем, пеши мо парда аст ва тамошобин фикр мекунад, ки ана ҳамин лӯхтак худаш худашро мебарад, худаш ҳаракат мекунад. Лӯхтак ин қаҳрамон. Чӣ тавре ки мо онро месозем, чӣ тавре ки мо онро мебинем, чӣ тавре ки мо мехоҳем, ана лӯхтак ҳамон гуна мешавад. Ин лӯхтак не, ин партнёрам, ин ҳамкасбам, ин шахс аст. Ин нусхаи шумо, гӯё ки як нусхаи аслии шумо, бале. Бале, ин шахс аст. Аз соли 85 шумо ин тараф агар унҷо фаъолият кардед, шояд шумо беҳтарин давраҳоро дидед, ки толор саршор аз тамошобин буд, масалан. Аммо имрӯз муносибати бинанда, тамошогар ба театри лӯхтак чӣ гуна аст? Медонед, театри мо аз тамошобин ҳеҷ гоҳ танқисӣ намекашид, чунки кӯдак ҳамеша афсонаро мехоҳад, чунки кӯдак ҳамеша зебоиро мехоҳад ва кӯдак ҳамеша мӯъҷизаро мехоҳад. Хай, агар камакак пештар, як 20-25 сол агар худамонро камакак ақиб гардонему ба солҳои 90-ум худамонро ворид созем, он вақт камтар танқисӣ кашидем, чунки ҳамон вақт маошҳо набуданд, чунки ҳамон вақт одамон, мардум дар фикри як бурида нон буд. Ана ҳамон вақт бисёр не, бисёр не, ба ҳамонам вай тамошобинони мо буд, ба театр тамошобин меомад. Ҳозир бошад, ҳама ҷо, шукри Худо, тинч, амонӣ ва бинобар ҳамин мо аз ҳеҷ гоҳ аз тамошобин танқисӣ намекашем. Театрҳои мо, залҳои мо ҳамеша пуранд. Метавонам шуморо то ҳатто мана таклиф кунам, омада худатон бинед. Он ҷавоно, наврасо, ҳатто наврасое, ки ҳамроҳи шумо дар нақшҳо, дар баъзе корҳои театр ба шумо ёрӣ мерасонанд, ҳама аз дилгармӣ, аз шавқи дили худашон омадагианд, ҳамин хел аст? Бале, ҳамашон мехоҳанд, то ҳоло ҳам мехоҳанд. То ҳатто баъзан мегӯем, ки пагоҳ наоед, пагоҳ истироҳат, ва ё мехоҳанд, ки вориди ҳамин театр шаванд, чунки аллакай онҳо дилашонро аз театр, аз меҳри театр пур карданд. Дилашон пур аст, пури меҳр аст нисбати тамошобин, нисбати ана ҳамин кӯдаконе, ки меоянд, дилашон пур. Мо онҳоро на танҳо ҳунарманд буданро ёд медиҳем, мо вазифаи аввалин дараҷаи мо аз онҳо, онҳоро инсон буданро ёд додан лозим. Агар онҳо дар оянда инсон шаванд, барои ватанашон ҳатман хизмат мекунанд. Ва инам як муваффақияти калон аст. Хайрулло Муродзода, вай дар ана ҳамин озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон «Ватани азизи ман» ҷои аввалро гирифт, ҷои аввалро ишғол кард ва мо хеле ва хеле сарбаланд шудем, ки мо чунин бачаҳоро тарбия мекунем. Муаллима, аз ангуштшумор шоирони Тоҷикистон ҳастанд, ки ба забони русӣ шеър менависанд ва ҳамагӣ як маҷмӯи шеърашон дар соли 2003 чоп шудагӣ аст, ки мебинед, пурра иборат аз шеърҳои бисёр нозанин ва шеърҳои хуб ҳастанд. Ва ҳоло хуб мешуд барои тароват бахшидан ба барнома, чун Наврӯз ҳам фасли шеър аст, фасли ишқ аст, муаллима як шеърашонро барои бинандагон қироат кунанд. Остановитесь, люди! Земля горит и стонет. Остановитесь, люди! Она в огне потонет. Опомнитесь! Во всей вселенной нету планеты краше, чем Земля. И мы должны беречь любимую планету от войн, насилий, дыма и огня. Ҳарфи шумо ба он чиз далел шуда метавонад, ки ба ин лӯхтакҳои сард ҳам Аслан ҳарчанд дар паси парда ҳастед, шумо ҷон мебахшед, шумо ҳамроҳи инҳо, ҳамроҳи кӯдакон, на ин лӯхтак, балки шумо ҳастед, ки суҳбат мекунед, розу ниёз мегӯед ба онҳо. Медонед, ин хеле ва хеле хурсандовар аст. Ҳунарманди театри лӯхтак ин мӯъҷизакор аст, чунки дар дасти мо ҳамаи ашёҳо зинда мешаванд. Мана, метавонад ҳамин то ҳатто ҳамин дафтар агар гиред, шиу, мана рафт, парранда шуда меравад. Чатр як, масалан, ягон чи кулоҳ меандозӣ, аллакай мекушоӣ, куртача духтараки хушрӯй. Дар дасти мо ҳама чиз зинда мешавад. Вақте ки мо лӯхтакро мегирем ва ба он ҷон мебахшем ва ба он сухан медиҳем ва, намедонам, хислатҳои хосро медиҳем, ҳатман ин лӯхтак зинда аст. Дӯстони арҷманд, бинандагони ютуб-канали рӯзномаи Ҷумҳурият, инак расидем ба поёни барномаи навбатии Ганҷи фарҳанг ва воқеан ҳам яке аз ганҷҳои тобони фарҳанг ва ҳунари театрии мо Гирамбону Одинаева буданд. Муаллимаро боз ҳам ба студияи рӯзномаи Ҷумҳурият хушомадед мегӯем. Аз ин қадар суҳбати як самимӣ, аз порчаҳои махсусе, ки бо ҳамроҳи ин дӯстони қадиматон, ҳамроҳи лӯхтакҳо барои мо инҷо намоиш додед, хеле сипосгузор ҳастем. Барои шеъри нозанине, ки дар бораи хатм шудани ҷанг ва пойдор будани сулҳ қироат карданд, барои ҳама самимияте, ки инҷо аз худатон зоҳир шуд, ташаккур мегӯем.